дар комментарий бисёр савол шид чихе дар 1xbet пул партоем ва чихе плюс нимат кунем. Барои шоти 1xbet пур кардан ба пополнение медроен даиҷа чанд намуд истифодабарии картай. Ма масалан мир истифодаем барам. Мир медроем, пули дар коримона менависем ва подтвердид мекунем. Даиҷа номерои карта, соли карта ва се рақаем ба ҷое ки дар пушти карта аст менависем. Баъдан номери телефон ё имейл навистан дар курай, барое ки дар ҳамунҷа код меояд. А барои пула гирифтан боша дар вивуд медроем ва картаи дар коримона интихоб мекунем. Чанд қай бридем дар карта метонем партоем. Агар нашид бидонем ки полная регистратсия кадагӣ нестен, а барои пула гирифтан ин муҳима. ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали душанбе шоу. Ман ҳастам бо шумо бобоҷон Саидов. номерое ки дар рӯи экранай мошинои фурӯши хитона дар ватсапш ё вайбершда равон кунед. курси имрӯза бародаро 1000 рубли русӣ 144 сомони тоҷикӣ мебошад. дар видеои имрӯза 11 мошини майдаи 5 мошини грузовикай беҳтарин видеоай то охирша тамошо кунед ва дар видео лайк монед. сарпарасти видеороликҳои мо ҳамеша 1xbet мебошад бародаро. ай шумо як дастгирӣ дароин просто як хитона регистратсия кунед, тамом, бозиам накунед, мо миннатдор. мегзарем бародаро ба видео имрӯза, бо диққат то охирша тамошо мекунем. шахсоне ки хоҳиши гузаштани сарҳади Қазоқистонро доранд, ман ба шумо тавсия медиҳам ки ширкати ин бародарамон Исматуллоҳ муддати дароз аст ки дар хизмати муҳоҷирон мебошад. мошинашон бо комфорти баланд, дорои вайфай бепул. мабодо дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкиле пайдо шавад, ин бародаро худашон ҳал мекунад. номеро дар рӯи экран ва дар описании видео. марҳамат, занг занед ва аз номи канали душанбе шоу гап занед ва скидкаам дорад. ба шумо роҳи сафед хоҳонам бародарон. якум мошини фурӯшӣ ваз 21014, соливароришаш 2005, объёматор 1.5, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. страховкаш без ограничений. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва, метро Домодедовская. нархш бошад 66000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 9500 сомони тоҷикӣ мешавад. бо савдоам мешавад. харидори конкрет набошед, на марҳамат, занг занед. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. бародаро, дастгири моро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳои хитона нависед. кадом мошинҳо лозим аст, мо пешкаши шумо мекунем. дуюм мошини фурӯшӣ Mercedes Sechka Sport, соливароришаш 1999, объёматор 2.8, коробка передачаш автомат, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%, электропакетай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархш бошад 50000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 347000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ Opel хетчбек молодёжный мошин, соливароришаш 1997, объёматор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош тонировкаш то моҳи декабра муҳлат дорад. кондитсионераш 100% кор мекунад, ях мекунад даруни мошина. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархш бошад 28000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 194000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. чорум мошини фурӯшӣ
форд мустанг соли барорушаш 1996 абио мотор 38 коробка передачаш автомат сӯзишвориш бензини холӣ ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. чихеле ки шумо дар суратош дида истодаин. нархш бошад 10,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 69,000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. панҷум мошини фурӯшӣ Opel Hatchback соли бароришаш 1993 абио мотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош тамом шидагия. ягон айб надорад мошин. солшам ки набошад состоянии мошин навай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи қабодиён. нархш бошад 16,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 111,000 рубли русӣ мешавад. алиш мешавад ба ягон ваз 21010. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. шашум мошини фурӯшӣ Mercedes компрессор соли бароришаш 2003 авио мотор д моторош дизелне ҳуҷҷатош 8 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон. нархш бошад 33,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 229,000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107 соли бароришаш 2003 моторош инжекторай ҳуҷҷатош то охири солай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. нархш бошад 13,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 90,000 рубли русӣ мешавад. ҷои сумгиришай бародаро беҳуда занг назанед. конкретна харидор бошед. на марҳамат занг занед. 13,000 охири сумша мега. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Volkswagen Golf соли бароришаш 2003 абио мотор 1.6 коробка передачаш автомат сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. кондитсионераш кор мекунад дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 35,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 243,000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. нӯҳум мошини фурӯшӣ Opel Astra G Caravan соли бароришаш 2001 авио мотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холӣ ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе.
нархш бошад 47000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 329000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. даҳум мошини фурӯшӣ. Nissan Maxima соли барорушаш 2008, авиомотор 3, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензингаз, 8 моҳа ҳуҷҷат дора, 10 моҳа танировка дора. мошина пачкаи Дубай овардагиан 4 моҳ пеш. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 77000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардоне 534000 рубли русӣ мешавад. ҷои сумгиришаи бародаро беҳуда занг назанед. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. ёздаҳум мошини фурӯшӣ. Mercedes Сечка простой соли бароришаш 1996, авиомотор 1.8, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензингаз, ҳуҷҷатҳо 6 моҳи дигар муҳлат дорад. 4 дар электропакет. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 26000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 180000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. бародарон, мегузарем ба мошинҳои боркаш. лайкро фаромӯш накунед. якум мошини боркаш. грузовик газел. мотор хадавоиш ҳамаш 100%. сӯзишвориш бензин газай. 4 баллони ақиб навай, 2 баллони пеш миёна. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатош тамом шудагӣ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 17000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 118000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. ба хотире ки ҳуҷҷатош тамом шудага ягон чи мегзара бародаро. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. дуюм мошини боркаш. грузовик Hyundai Porter соли бароришаш 2006, нав вагонай бародаро. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Худжанд. нархш бошад 70000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 486000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. сеюм мошини боркаш. грузовик Форланд соли бароришаш 2013, мотораш дизелния, пробегаш 22000 пашти навай мошин. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 46000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 319000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. чорум мошини боркаш. грузовик Mercedes Sprinter 5 турбо дора, 109. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 70000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 486000 рубли русӣ мешавад.
باز سودا هم می شود. تلفن ها برای معلومات بیشتر در روی اکران شما. مرحمت زنگ زنید و معلومات بیشتر را دسترس کنید. پنجم ماشین بارکش گروزویک خوندای پورتر د. سالی براروشش 2006. سالانش تازه الکتروپاکت کانسنر داره. 100% کار میکنه. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. این حال قرار دارد در ناحیه خراسان. نرخش باشد 68,000 سامان تاجیکی می باشد. با روبل حاضره گردانیم 472,000 روبل روسی می شود. باز سودا هم می شود. تلفن ها برای معلومات بیشتر در روی اکران. مرحمت زنگ زنید. خیر برادرها، الله نگهبان همه ما و شما باشد. تا ویدیو